салом бинандаи гиромӣ, сархати хабарҳост имрӯз 5 июн аз радиои озодӣ. сӯхтор дар гандумзор, чандин гектар гандуми сокинон дар шаҳри нав ба кӯми оташ рафт. мавсими баҳории даъват ба хидмати ҳарбӣ ба анҷом расид. мақомот рӯйхати ҷавонони саркашро омода карданд. ширкати бозду варзишгари тоҷик дар мусобиқоти UFC ва ҷамолиддин неъматзода собиқ имомхатиби масҷиди ба номи ҳазрати муҳаммади ноҳияи рӯдакӣ даргузашт. тафсилоти ин хабарҳо дар идомаи барнома. дирӯз дар қисмати русии марзи украинаву русия бархурди мусаллаҳона ба қайд гирифта шуд. силоҳбадастони мухолифи ҳукумати русия хабар медиҳанд ки онҳо чанд сарбози русро ба асорат гирифта барои табодули асирон волии вилояти Белгород Вячеслав Гладковро ба музокирот даъват карданд. ба қавли онҳо Гладков ба мулоқот наомад ва онҳо сарбозони асирафтодаро ба нирӯҳои Украина таслим намуданд. дар як навори видео Гладков бархурд ва асорати сарбозони русро тасдиқ намуда илова карда буд ки бо силоҳбадастони русӣ рӯ ба Украина вомехӯрад. аммо ба гуфти корпуси довталабони Русия ки мухолифи Кремл аст, Гладков ба мулоқот наомад. ин гурӯҳ навори тахминан 10-12 сарбози асирафтодаро ҳам намоиш додааст. мақомоти Тоҷикистон рӯйхати ҷавононеро таҳия намуданд ки аз рафтан ба хидмати ҳарбӣ саркашӣ карданд. вазорати дифоъ охири ҳафтаи гузашта аз поёни ёфтани маъракаи даъват ба хидмати ҳарбӣ хабар дода гуфтааст, рӯйхати ҷавононе таҳия шуд ки бесабаб ба хидмати ҳарбӣ нарафтаанд. маълум нест ки дар ин рӯйхат номи чӣ теъдод аз ҷавонони синни даъват оварда шудааст, аммо вазорати дифоъ гуфтааст, дар ин феҳраст номи онҳое ворид карда шудааст ки баъди гирифтани даъватномаи комиссариятҳои ҳарбӣ бесабабҳои узрнок ба комиссияҳои даъватӣ ҳозир нашудаанд. ин рӯйхатро вазорат барои чораандешӣ ба мақомоти дахлдор ирсол кардааст. дар Тоҷикистон хидмат дар сафи нирӯҳои мусаллаҳ ҳатмист ва барои бесабаб саркашӣ кардан аз он ҷарима ва то 2 соли зиндон пешбинӣ шудааст. вазорати дифоъ гуфт нақшаи даъвати баҳорӣ дар кишвар пурра иҷро шуда ин маърака ба анҷом расид. ба гуфтаи ин ниҳод шумори ҷавононе ки довталабона ба хидмати ҳарбӣ рафтаанд зиёд шудааст. даъвати баҳорӣ дар Тоҷикистон аз моҳи апрел оғоз ёфта то май идома кард ва ин даъват ҳам шикоят аз ҳолатҳои маҷбуран ба артиш бурдани ҷавонон кам набуд. аз ҷумла охири моҳи май гурӯҳе аз донишҷӯёни донишгоҳи тиббӣ аз аблава дар дохили ин донишгоҳ хабар доданд. маъмурияти донишгоҳи тиббӣ аблава дар муассисаро рад карда буд. тибқи қонун донишҷӯён ҳақ доранд то хатми таҳсил ва гирифтани диплом хидмати ҳарбиро ба таъхир гузоранд. бар асари сӯхтор дар ҷамоати боғистони ноҳияи шаҳри нав чандин гектар гандумзори сокинон сӯхтааст. ҳодиса нисфи рӯзи 4 июн рух додааст. мақомот ҳанӯз ҳодисаро шарҳ надоданд, вале сокинон бо ирсоли навор ба радиои озодӣ гуфтанд ки 2 навраз ҳангоми бозӣ заминҳоро оташ заданд ва тақрибан 15 гектар гандумзор сӯхтааст. онҳо гуфтанд ки бо талоши зиёд оташро хомӯш карданд ва аз зиёни бештар пешгирӣ шудааст. ҳоло дар Тоҷикистон мавсими ғаллағундорӣ аст ва гандум аз маҳсулоти аслии истеъмолӣ барои сокинони Тоҷикистон аст. хадамоти оташнишонӣ ҳамасола ба деҳқонон ҳушдор медиҳад ки аз сӯхтори гандумзорҳо ҳифз кунанд. 2 соли пеш бар асари чунин як сӯхтор дар ноҳияи Данғара низ даҳҳо гектар ғалазор сӯхта буд. 3 узви як хонадон аз ҷумла як зану шавҳарро дар ноҳияи ҳамадонии вилояти Хатлон дар пайванд бо марги Сайёра Зоироваи 36 сола келини хонавода зиндонӣ карданд. онҳо аз 12 то 14 сол маҳкум ба зиндон шуданд ва 2 тифли ин хонавода зинда ятим монданд. Сайёра Зоирова 8 моҳ пеш баъд аз як муноқиша дар хонаи шавҳар ва зарб хӯрдан бистарӣ шуд ва дар шифохона ҷон бохт. тафсилоти ин мавзӯъро дар барномаи ахбори озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. ҷамолиддин неъматзода писари Амонулло Неъматзода муфтии собиқи Тоҷикистон ки дар соли 2021 навори баҳсаш бо намозгузорон хабарсоз шуда буд, дар синни 55 солагӣ даргузашт. ӯ то соли 2021 хатиби масҷиди ба номи ҳазрати муҳаммади ноҳияи рӯдакӣ буд, вале пас аз нашри як навори баҳсаш бо намозгузорон ва қасам хӯрданаш барои бастани масҷид аз мақомаш барканор шуд. Саидқадам Неъматзода бародари ӯ дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ки Ҷамолиддин аз дарди гурда ранҷ мекашид.
او را نصف روز 4 ایون در دهه دریاآباد ناحیه رودکی به خاک سپردند. سال 2021 در شبکه‌های اجتماعی نوار نشر شد که روحانی نمازگزاران را حقارت می‌کند. کمیته دین گفت او جمال‌الدین نعمت‌زاده است و از مقامش برکنار شده است. نام جمال‌الدین نعمت‌زاده سال 2014 پس از بحث او با روحانی شناخته ایشان نوری‌دین رسانه‌ای شده بود. نعمت‌زاده آن زمان به ایشان نوری‌دین اجازه نداد که در مسجد زیر نظر او نماز جنازه خواند. پدری او امان‌الله نعمت‌زاده از سال 1997 تا 2010 مفتی تاجیکستان بود. دو ورزشکار دیگری تاجیک با سازمان UFC شرطنامه بستند. اولین رقابت محمد نعیمов و موین غفورов رزمیکاران تاجیک در UFC شب 4 ایون در امریکا برگزار شد. رقیب محمد نعیمov جیمی ملکی ورزشکار استرالیایی بود. او در دور دوم رقیبش را شکست داده پیروز شد. موین غفورov در رقابت با رزمیکار آمریکایی مغلوب گشت. پیش از این دو ورزشکار دیگری تاجیک نورالله علیف و لایق رجبov در مسابقات UFC شرکت کردند. در نهایت پرزیدنت تشکیلات UFC روز 4 ایون بعد از انجام مسابقه نوبتی از هواداری مخلصان تاجیک ستایش کرد و گفت گروهی از مخلصان این نوع ورزش او را در باغ در نیویورک نگه داشته درباره هواداریشان و پیوستن ورزشکاران تاجیک به این سازمان صحبت کردند. مریبه‌های رزمی آمیخته یا مسابقات UFC که در دنیا معروف است در تاجیکستان هم هواداری زیاد دارد. هرچند مقامات به این نمود ورزش چندان هوسمندی ندارند و در مکتب‌های دولتی ورزشی هم آن آموزش داده نمی‌شود. و چون معمول در این لحظه برنامه از قربی اسعار میگوییم که بانک ملی تعیین کرده است. قربی روبل روسی امروز به تغییر مانده است. امروز 5 ایون 1000 روبل 134 سومانی و 50 دیرم، یک دلار آمریکایی را 10 سومانی و 91 دیرم و یک یورو را 11 سومانی و 74 دیرم معین کرده است. قربی پول در بانک‌های تجارتی میتواند کمی دیگر باشد. سرخط چند خبر این ساعت بود. پیشنهاد شما 4 ساعت بعد در اخبار آزادی با صحبت شما برمیگردیم. تا اون وقت خدا نگهدار.